Охирон гуфтааст, ки ман аз Ютуб истифода мебарам, як канали Дарвеш Тиҷӣ дорам, дар ӯ мисол ҳамин чизҳои шуморо мисол мемонам, хай, пул кор мекунам. Ҳамин одам иро блогер мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле будааст. Оё ин ҷоиз аст ё не? Аслан ҳар коре ки бикунӣ, муқаддимаи ҳаром набошад, бо ҳаром вобастагӣ набошад, иншоалло ҷоиз аст дар шариат. Ҳамин ҳар чизеро ки инсон аслан ихтироъ мекунад, бибинед, ду ҷанба дорад. Ҳар чизе бошад, камона ихтироъ кардиям, ба камон шикор карда мешавад, нафақаи рӯзгорро таъмин карда мешавад, бо камон мулки диёра метавонӣ ки ҳифз кунӣ, аммо бо камон инсона кушта мешавад. Вобаста ба ӯ аст, ки дар чӣ истифодааш мебарӣ. Ҳамин кор да бибинед, корд қати масалан зан бача тамоми корҳои рӯзгорро анҷом метаҳад, имкон дорад, ки ба корд зани як каса ҳалок кунӣ. Барои ҳар чизе ки инсон ихтироъ мекунад, ду ҷанба дорад. Агар ба роҳи хубу хайр истифодааш кардӣ, иншоалло аҷру савоб мегирӣ, ҳалолу дуруста. Не ки дар роҳи бад истифодааш бурдӣ, албатта ки раҳгум мешавад, ин ҷои шаку шубҳа надорад. Ону мақсади асосии савол кардани ӯе, ки ҳамчун вай ҳаққи муаллиф гуфта шудааст, мисол, ӯ масъалаи ҷоизиша барои ӯ пурсидааст, ки яъне мисол агар шумо ҳоли вақте ки рухсат надода бошед, оё мисол мувофиқи ҳамин чи ҳаққи таълифӣ ва ё ҳақ надоранд, ки ҳамин мисол агар шумо дар умум агар иҷозат дода бошед, дар умум дар касе ҳам дигар ҳар касе ки ҳаминро барои баъзе китобҳо мешавад, ки мисол ҳамон муаллиф китоб мегӯяд, ки агар касе ба хотири худо ҳамин китоби маро чоп мекунад, тарҷума мекунад, мефурӯшад, иҷозат дорад. Баъзе муаллифе ҳаст, ки вай иҷозат намедиҳад, вай ҳаққи таълифаш бояд чанд фоизе бояд вай баргардонда шавад. Мақсади суоли суолдиҳанда ҳамие, ки яъне ҳамчун таълифоти шумо ман истифода мебарам, истифода мекунам, пул кор мекунам аз ҳамин ҷо шумо дар умум иҷозат доде ё ки мисол ҳозир ман мисол ҳақ дорам, ки ҳаминро вай кунам да? Баракат биёрӣ. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, чӣ басо шахсҳое ҳастанд, ки илма аз як каси дигар мегиранд, аммо фоидаву манфаатшо барои мусулмонҳо аз он соҳиби илм бештару зиёдтарак аст. Аслан ин бародарам ман намешиносам, худо ростӣ намедонам, аммо ҳар кори хайр аст, мо зид нестем. Мо ҳеҷ вақт мақсад ки сухани худоро ба хотири ҳаққу ҳуқуқу маблағ нагуфтаем, намегем. Ҳар касе чӣ имконе дорад, ҳар кас чӣ ҳунаре дорад, дар ислом бояд нишон бидад. Асли гап ҳамияй: чӣ ҳунаре дорӣ, ҳамин саъй ка, ки як фоидаву манфаатат ба ислому мусулмонҳо бираса. Лоақал фоидаву манфаатат намераса, зиёну зарарат нараса. Ҳамира мардияй, иншоалло. Як бача ай Россия оташда пул рӯй мекардааст, баъд оташ ҳамун сарфа намекардам, сарфакорҳо расход кадар мегирифта. Хулоса, ҳамун ҳарчанде насиҳат мекарда, нодуруст мефаҳмида. Падар қарш мекарда, мегуфта, ин пулота ҳамаша метавон. Ана ҳамин мақсад, ягон албатта барои зиндагӣ ягон пасандоз кардани, ягон чӣ кардание, ки пулои фиристодагиро дар иҷа беҳуда сарф мекардиянд, чӣ кор кунам? Ин даъво дорад хати падараш? Не, мегӯяд, ки мақсад ӯ моро дар кӯдакимон калон кард, ӯ ҳақ дорад, мегӯяд, не ки беҳудаи бад сарф мекунад ин пулора, чӣ кор кунем? Бобо, худтон ҷамъш кунем ё ягон одами амонатдор бошад, дасти ӯ бифириста ва падараш ҳамон миқдоре ки дар зиндагиш лозима, ҳамон қарое кунад. Яке одам ҳақиқатан ҳам хеле бодкорай, боддастай. Ча дахлат нест, харҷ оҳистатар кун, ки мехонанд маллоҳон суруде: агар борон ба кӯҳистон наборад, ба соле Дажла гардад хушкруде. Шайх Саъдӣ мегӯяд, вақте ки даромад нестай, хароҷота камтар кун, ки ҳамин маряко, ҳамин байчу ҳамияе, ки агар ба шарте дар кӯҳистон борон наборад, ҳамин дарёи Дажла ба ҳамин паҳновариш дар як сол хушк мешавад. Ая ҷо начака, хароҷота андак одам бояд ба андеша кунад. Худованд мегӯяд: ла тусрифу, исрофкорӣ накунед. Хай, модом ки ҳамон қапида, як хел одам ҳақиқатан ҳамтари боддаст, ҳами 2 сум дорав, бояд ҳами як оши палови як ба як бихӯрад. Итане ки хай мешава, як муш пирова қатиям мешава бе як суми дигар. Агар ба шарте ки модом падараш ҳамо нигаҳ дошта наметавонад, падараш да нафриста, худаш нигаҳ бидора. Агар имкони дар назди худаш нигаҳ дошта надошта бошад, охи ягон акаҳай, додарай, амакай, тағоиай, як одами мӯътамадай. Ҳамин замонҳои пеш банк набуд, сейф набуд, мардам пулшона дар дасти янаби шахсҳои мӯътамад мемонданд, дар дасти амонатдоро. Худи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мусариф амин буд. Амонатдор буд. Ҳатто вақте ки ба Мадинаи Мунаввара ҳиҷрат кард, ҳазрати Алирам хост қатишу бирава. Гуфт: ё Али, ту сабр ки, гуфт, мо ки рафтем, амонатҳои мардума дар дастшон бирасон, ба биё. 3 рӯз ҳазрати Али амонат тақсим кардааст. Амонатҳоро бурд, дод да соҳибошу, ҳамаро буд кард, баъд қафо омад, Расулулло саллаллоҳу алайҳи васаллам мусулмононро дар Қубо дарёфт. Ира бине, ҳамин бузургоро бибини, агар ҳамаш ҳам хеле амонатдор будиянд. Мардум ҳар сафар мекардан, ҳар кор мекардан, мисол, сейф нестай ба ҷо кунӣ, ӯ вақту банкҳо набуданд. Ана меовардан, дар дасти ҳамин одамо медоданд, ки ҳамин то омадани мо ҳамира хиёнат накун, мақсад нигаҳ бидор. Ҳамин модари имом Шофиӣ, Худо раҳматш кунад, и зан бисёр зани солиҳай, ҳошимиай, бисёр амонатдор будааст. Ҳамин мардум ҳама амонатҳоро мевардиянаш, нигаҳ медоштааст. Як рӯз ду мард як сандуқа меоранд, як сандуқа меоранд, метанашон, мегӯянд, ки то ҳардуму наёем, натем, то ҳардуму наёем, натем. Ҳеч мақсад, ҳардуму ки омадем, ба битем. Айбай чанд вақт мегзара, ягон моҳ пас, як таш меояд, мега: ҳамун сандуқи чи мунобите амонат. Ин бечораи занак меташад. Рӯзи дига ӯ дигариш меояд: сандуқа биёр. Мега: ман сандуқа дар рафиқат додам. Ай, мо нагуфтем, ки то ҳардуму наёем, наметӣ. Дигар каштарша мегирад, даъворо мебардорад. Мақсад ки пур мекунӣ, якам сандуқ метӣ, ҳамин қапул меистод, метӣ. Ҳамин бечора занак ба дараҷаи дигар зиқ шидааст, дар умри сараш хеле туҳматҳоро ношунида, ики пеши қозӣ мекашад, та ҳақ надошти ин кора кунӣ. Ҳамин вақт мега имом Шофиӣ, Шофиӣ Идрис, бачаи мактабхон будааст, майдаҳак. Ӯ ҳазрат ӯ вақт ҳамин ду шуғл дошт: якеш Қуръон, ҳофизи кали Қуръон шида буда, якеш тирзанӣ. Ай 10 тир 10 тара мега дар нишон мерасонд. Ҳатто ҳам дар фикр будам, ки илма ихтиёр кунам ё тирзанира. Мега, хона меояд, ки модарша мебинад бисёр нороҳат. Мега: чӣ гап шид, модар? Мега: не, хеле кор шид, бача. Ай ту чӣ зиқ мешавай? Ҳоли мон биём, ҷавобша худам метавам. Ҳамин ягон соат пас ӯ даъвогар бо меояд: чо кардӣ, пула ҷамъ кардӣ, фалон кардӣ? Ба мега: э марда, сандуқут ҳами ҷай доду, чуғур накаш, биёруш. Не, бира рафиқта биёр, ба метумад. Хадишо гапзанон карда, ки то ҳардат наёе, наметавон. О Худои таоло, хурди ҳами ақл заковата дода, ақл заковата дода. Дигар мега, хунук шид, хес бурмад, бирафт фиҷи. Яъне ин амонатдорӣ кори хуб аст. Ҳоли медонам, бисёри бачаҳое ҳастанд, ки дар Россияам пулошо дар дасти як кас амонат ай. Аммо одамое ки бо амоната нигаҳ медоранд, баъзан баъзан телефон мекунанд: домло, ҳами курс пасту баланд шидестай, хеле кунед амоната. Мегӯм: ҷура, бодом ки ҳами хелай, занг бизан ҳамун соҳибша, гӯ ки инам хеле шидестай, чӣ кораш кунам? Пули Русия, мисол, пули Русия вақт хела қирбиш паст нашид, ҳами сари вақт, мисол, ҳамун моли муъмин хуни муъминай, бечора меҳнат мекунад, азоб мекашад. Я телефонаш ко, бугӯ, ки ҳамин сумода тилло бихарам ё ки масалан доллар бихарам, и доллар мустабильный ай. Пешниҳодаш ко, қабул кард, бика ҳамин кора, иншоалло аҷру подоша мегирӣ. Не ки агар накард, таваккалаш ба Худо. Ягона чизе ки ҳамон хел баргардода дода мешавад, амонатай. Агар ҳам беқирбу бемиқдорам шава, ҳамон пули урусиша бигардона бута, ҳамон урусиша меташда. Мақсад, ҳама чиз ба курс ҳисоб мешавад, амонат курс пурс надорад. Чизе ҳасте, ҳамона метӣ. Пас вақте ки падараш амонатдор нестаямтари, мақсад, пула ҷамъ карда наметавонад, ягон шахси дига дабта. Худованд ҳифза. Соли намоз яча пурсем. Барои одамое ки дар Россия рӯ мегарданд, вақти намоз мешавад, имкон нест дар берун намоз хондан, дар дуруни мошин намоз хондан ҷоиз мешавад ё ки иёдаш мекунанд? Баъд шаҳрҳои калон дар ин кор ҳастанд, Москва ё ки дар дуруни мошин намоз хондан ҷоиз мешавад ё ки иёдаш мекунанд? Баъд шаҳрҳои калон дар ин кор ҳастанд, Москва ё ки Дар ҳоли ҳаракат не, не ки остановка да местан ку. Худи шофир такси кор мекунад, нест ягон ҷо ки бубурой дар берун қиём дар рост бести, тамоман нест дар ҳамин хеле шароит дар Москва. Ана ё пробка ё мошина як лаҳза қарор дода намешавад. Не, мисол, худи шофира агар худаш тоқа боша, ё берун лои чалчиха ё ки пробка, дча сухан мешавад Москва. Ана намози фарзира чӣ фосид мекунад? Ҳаракат. Агар мошини судагӣ бошад, за рулём ҳам бошад, ба имо ишора намоз бихона, намоз дуруст мешавад. Мақсад ҳамун шиштанаки ҳам мешавад. Бале, уна ба имо ишора. Тарафи агар ба шарти рафт расид, ҳоли вақти намоз қазо нашида бошад, ҳамун айсари нав иёда мекунад. Не ки аллакай вақтиш гузашта бошад, ба ҳамин халос. Дайров намекунӣ, барои ки? Дайров ки накардӣ, халос. Намоза аллакай хун. Намекунӣ дайров. Намекунӣ. Тарафи қибла канзара боша мешавад? Тарафи қудратай қибла. Валиллоҳи алмашриқу валмағриб фаайнамо туваллу фасамма ваҷҳуллоҳ. Дар ин ҳолати изтирорӣ ҳамин тарафи қудратат қиблае. Худо рост машриқу мағриб куҷое руд боша, уз хундан мегирад. Барои ҳамун иродааш бисёртар бисёре баъд таъкид кардан баъзе бачаҳо ки иродаашро фаҳмидан дар. Баъзеҳо мутаассифона гуфтиянд ки ана дар ҳама сурат ирода мекунӣ, хел неста. Ина дар фатвои ҳиндия, ина дар фатвои ҳиндия дар Радулмуҳтор масъала омадагия, ӯ пеш мошин набуда, касе савора мегар намоза хонда, масалан дар болои сутур. Агар ба шарте ки вақте фуромад, оли ай намоз ягон миқдор вақт монда боша, вақти намоз нагузашта боша, ҳамон намоза айсар иёда мекунад. Не ки аллакай агар вақти намоз гузашта боша, ина мисол шом хуфтан шид, ҳамон хундагиш халос, дига иёда мекунад. Фақат вақтҳои намози шом дар тобистон, ай намози шом то хуфтана 1.5 соат вақт дар Москва. Метунаш мисол дайро карда, ай хел я дайро кардан тамоман нест, ё ки борона ё пробка. Аммо гӯё пробка, место, остановка, ягон ҷо ҳагда нам 2 дақиқа да мехонаш. Адуни мошин шиштанаки яъне мешавад. Ҳамин чиз муҳим. Ба шарти ҳамин ҳақиқат дошта бошад. Як балое дорем ки ҳамин ягон гунаҳ мекунем да. Як кас мегӯяд ки домуло мо дар баши экран кор мекунам, ҳамонҷа намоз ман ба имому ишора мехонам, ба таяммум. О, ҳаст, ҳаст. Агар мебарӣ охи ҳам ту зур бикунӣ, ду намоза мехондай пешина, агар бисёр беси асра намефурой. Э, ҳамун баши экран охи ҳамун баландӣ. Агар меза кир бигира, гуфтам, ай ҳамҷа рост мепаронӣ. Негу мефуро, ки барои ҳам меза мефурою. Охи ин намозе ки фарзи худой дар ҳамагӣ ду намоза ту дар ҷои корот мехонӣ. Ягон ҷо кам мешава агар бифурой намоза хушрӯ бихонӣ. Барои шиками падай. Агар гӯҳат бигирад ҳамҷа меринӣ. Мефурой ку? Охи ҳамин намоз қадр манзалат ягона надорад. Оли ҳам баъзе таксиста клиента ин ҳамин шикама дард бигира, агар яке гуфта намеша инсона дар рӯи ҳам таксид меринӣ. Агар клиент ҳам боша мегӯ қарор нест ки шикамам дард дорад. Охи ту доно худо намозай бугӯ шикамам дард дорад, бира намоз та бихон, агар завқу майл рағбат дошта бошӣ. Ӯ ай куҷо медонад ту чӣ кор кардааст? Аслан ҳамин корро дар Москва мешавад, ҷон ки пробка мешавад. Ох, қатъан дар пробка мешавад. Пробка да дигар мошина мондарам намешавад. Ягон ишкол надорад, дар ҳамон дуруи мошина моста мехонад. Мешавад. Ҳазратҷон, агар дар самолёт хонди, баъд дар шаҳр ҳасти, вале масалан намоз қазо нашудааст, ӯро ҳам айсар мехонед? Ба имому ишора бале. Дар самолёт ҳам бошад? Бале, бале. Аз бас ки дар самолёт ба имому ишора мехонӣ, ки расидӣ, вақте ки имкони о вақте ба имому ишора хондӣ, чанд фарз тарк мешавад. Ба зарурат чанд фарз тарк мешавад. Қиёма тарк кардӣ, рукӯъ накардӣ, саҷда накардӣ. Ё ҳамаш фарзан ку. Барои ҳамин вақте ки ҳамон вақт нагузашта боша, ҳоли имконаш боша, иодаш бикунӣ. Пас ин намоз хонда дар онҷо сразу бо бале, бале. На дар ин ҳолат мисол дар кресла мешинӣ, мошина ҷа сар аз бо ҷои намоз кунам, боло кресла дар хона ё масалан кам креслаи мошина хо самолётай, вақти намози ҳаст нест, ин шар нест, да? Ака мошини худак гарантия наметам, ӯ самолёта хона сохта ба дараҷаи тоза мекунанд, мешуванд ки стандарти байналмилалда бояд ҷавобгӯ боша. Зарраи гард дошта боша, гард дошта боша, қавшуна мекунанд ӯро. Бисёр ҷиддӣ. Ҳар як палёте мекунад, ӯро тозаш мекунад. Яъне масалан мошиное ки зада пул дар роҳ мехоҳам, бояд дар пай боҷои намоз парта ё ки ҳам қадам? Не, не, ҳам та хонда. Не, аслан ин саволи мо барои шофире ки худаш такси кор мекунад, клиент надорад, ҳам боруни сахта ё ки Не, масалан барои ҷои намоз хонда, ки дар болои кресла мешинам, ҳам мехонам. Ба имом ишора. آخر دعوانا الحمدلله. اوقات دارم دارم. اوقات داری؟ اوقات دارم. بکش. بکش بکش. دلم میل سخنهایت کجایی مگر مادر سراغی من نآیی، نه شب خوابم نه روز از هجری رویت، تو که آهنگ لالایی سرایی. دلم میل سخن هایت کجایی، مگر مادر سراغ من نآیی. نه شب خوابم نه روز از هجر رویت، تو که آهنگ لالایی سرایی. نمی آیی دیگر هرگز نآیی، فقط در خواب نازی من درآیی. نمی آیی دیگر هرگز نآیی، فقط در خواب نازی من درآیی. روم هر جا سراغی مهربانی، برای توشه‌ای رویت گدایی. اگرچه بودنت وقتی کوتاه بود، مگر تو معجزه ها را بقایی. هر آنچه که بود در گلوار عمرم، تو تنها بهترین و بهایی. دلم میل سخن آید کجایی، مگر مادر سراغ من نآیی. رضای حق رضای مادران است، رضای او بجو کعبه همان است. به ایشان گو سخن قولا کریما، به خدمت باش چون عبدا ندیما. بسم الله الرحمن الرحیم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. پروردگار ثواب آیات تلاوت شده کلام بزرگ، ثواب این نعت‌هایی را که ایشان قاری با 100,000 سوز و گداز عطا شد، ثواب امر به معروف و نهی از منکر و پرسش و پاسخ‌ها را، ثواب این نان و طعام‌ها را که ایشان سعدالله در روز توی عروسی خود آماده کرده است، ولیمه سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است، اولا به درگاه بینیازت قبول کرد، بعدا برسون به ارواح جمیع پیغمبران، خاصتا به روح رسول الله صلی الله علیه و سلم. پروردگار روح آن حضرت را از امتی که نکاح که سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است آن را پاس می‌دارد و زنده می‌کند، از امتی که سعی میکند که تمام محفل و نشستاش طبق دستورات رسول الله صلی الله علیه و سلم برگزار گردند، شاد و مسرور و خوشنود و راضی گردند و فردا روز قیامت ایشان سعدالله و اهل خاندان و مهمانانش و جمیع امتانی با آر و با ناموس محیم رسول الله صلی الله علیه و سلم برخوردار و با نصیب سازد. بعدا برسان به ارواح جمیع مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات، جمیع روح ارواحی که از صاحب خانه و مهمانانش امید دعا دارند، به ارواح پدرانمون، به ارواح مادرانمون، به ارواح بابا و بیبیهامون، به ارواح برادرها و گذشته‌هامون، اونایی که امروز در عالم برزخ هستند امید میکشند که مسلمان‌ها به نیکی یاد شکرند، در حقش یک هفت دعا را برای دارند. خدای رحمت مغفرت شون پروردگار را در بحبوحه جنت مستقرشون گردان. او شیر مردا و او زنای پاک دامنه که بعد سر خود فرزند نبیرای مؤمن و مسلمان باقی گذاشتند و خداوند یک شمعی از غیرت همت ایشان به ما را عطا کن تا سعی کنیم که فرزندایی که باقی میگذاریم از خوردی معنوس باشند با قرآن، با خدا و پیغمبر آشنا باشند، محبت واقعی به اسلام داشته باشند. پروردگار را توی مبارک گردان. خداوند ایشان قاری سعدالله را از جمیع بلا و گزندها، خداوند Байнаш байни завҷаш улфат, маваддат, муҳаббат, ҳамдигарфаҳмии исломиро барқарор соз. Худоё аз номоншу фарзандои хуб, солиҳ, олим, қорӣ ва муҳиб ба дунё биёр. Парвардигоро, бобои Ҳикматуллоро ки дар мусофарат аст, дар тӯи фарзанд ширкат надорад, муборакш бигардон барош и тӯи никоҳи фарзандам, дар ҳифзи амону дигаҳаш бидор, ризқу рӯзиша фароху васеъ гардон, боз солиму ғолиму сарбаланду тансаҳат ба ватан баргаштана барош насибу рӯзӣ гардон. Парвардигоро, ба хотири ин соат ки иншоалло соати иҷобати дуоҳост, зеро суннати паямбар дар ин деҳа зинда шудааст, зеро алҳамдулилло мардум гапи дунё намегӯянд, ҳама сухан аз худо ва аз пайғамбар аст, аз муҳаббати шариати ғаррои муҳаммадӣ. Дар ҷое ки мардум зикри худо мекунанд, салавот бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мефиристанд, Худои таоло онҳоро бо пардаи раҳмат мепӯшонад. Иншоалло дуоҳошон иҷобат мешавад. Оҷизона дуо мекунем. Парвардигоро, арвоҳи гузаштаҳомона, хосатан гузаштаҳои ин макона раҳмату мағфират. Парвардигоро, ба беморому шифои комилу оҷил ҳимоят фармо. Худованду бародарои раҳдурии моро дар паноҳи амну исмату маҳфуз доро, солиму тансаҳат мо ба ватан баргардон. Парвардигоро, ба маҳбусо озодии комилу насибу рӯзӣ. Худовандо, безанора соҳиби зани солиҳа, бефарзандора соҳиби фарзанду набераҳои солиҳу солиҳа гардон. Парвардигоро, ризқу рӯзию мусалмононро фароху васеъ бигардон. Баракотата дар ин хонадону дар ин маҳаллаву дар ин диёр, дар диёри мусалмонон пайваста нозил фармо. Оқибати коромона ба хайр анҷом деҳ. Парвардигоро, ҷавономона аз ҷамеи шарру шурҳои замон ки мутаассифона имрӯз шаётини ҷиниву инсӣ хеле зиёд шиданд, дар паноҳи амн исмати маҳфуз дор ки ҳамин иффати худшуна, ҷавонмардии худшуна, ҷавонии худшуна ҳифз кунанд аз барои арӯсошон, то ин ки Худои таоло аз пушту фарзандои хубу солиҳ ба дунё биёрад. Раббано отино фи дунё ҳасана ва фи лохирати ҳасана ва қина азобан нор. Омин. Саломат бошед.